риояи ҳатмии ҳолатҳои санитарию гигиенӣ кафили амнияти саломатии ҳар як шахс маҳсуб меёбад. омадани фасли гармо сар задани касалиҳои сироятӣ аз эҳтимол дур нест. маводҳои хӯрокаи зери офтоб мондашуда метавонад зуд ба инсон зарар расонад. дар ин самт мизоҷони нуқтаҳои хизматрасонӣ аз маводҳои истеъмолие бояд истифода баранд ки ба талабот ҷавобгӯ бошад. тавре ба ҳамагон маълум аст, аз тарафи хадамоти обу ҳавосанҷии ҷумҳурияи Тоҷикистон иттилоъ доданд, гармии ҳаво нисбати соли гузашта зиёд шуда истодааст. хавфи баландшавии бемориҳои сироятӣ ба назар мерасад ва мо шаҳрвандонро зарур аст ки барои пешгирии бемориҳои сироятӣ дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ, ташвиқотӣ, тарғиботӣ гузаронем ва маҳсулотҳои хӯрокие ки дар офтоб истодаанд ба шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки аз харидори он даст кашанд. мо мутахассисони марказ сари вақт кӯшиш мекунем ки дар байни аҳолӣ хавфи пайдоиши бемории сироятиро кам намуда баҳри солимии ҷомеа кӯшиш менамоем. кормандони идораи коммуналии шаҳрро низ зарур аст ки саривақт партовҳои маиширо аз назди хонаҳои баландошона ҷамъ намуда ба ҷойҳои махсус интиқол диҳанд, чунки яке аз мавзеъҳои сарзадани бемориҳои сироятӣ ин партовгоҳҳо мебошад. то имрӯз дар шӯъбаи номбаршуда 17 нақлиёти боркаш барои кашонидани партовҳои сахти маишӣ вобаста карда шудааст ва баҳри тозаву озода нигоҳ доштани ҳудуди шаҳр 263 нафар коргарон фаъолият мекунанд. мо ҳамеша кӯшиш менамоем ки сари вақт партовҳои сахти маиширо аз ҳудуди шаҳр бароварда ки шаҳрвандон ба ягон касалиҳои сироятӣ дучор нашаванд. маркази ҳавосанҷии кишвар ёдовар менамояд ки моҳи июл гармии ҳаво аз меъёр зиёд мегардад. аз ҳамин хотир ҳар як шаҳрванд бояд аз гармии ҳаво худро эҳтиёт намояд. дар ин бобат мутахассисон чунин тавсия медиҳанд. аз сабаби гардшавӣ дар телевизионҳои маҳаллии регари шаҳри Пирзода пурра маълумот дода мешавад ки имрӯз чӣ қадар дараҷа ҳаво гарм мешавад ва мардум барои ин аз соати 10 то соати 4 бояд дар хонаҳои худ истироҳат намоянд ва ба корҳои саҳро ва дигар корҳо машғул нашаванд. маълумоте ки бояд гуфт ки аз ҷиҳати гардшавӣ ба мардум расонда мешавад, албатта мардум ба ин кор риоя мекунанд ва аз ҳисоби оморие ки аз ҳисоби шӯъбаи тандурустии шаҳр зода гирифта мешавад, касалиҳое ки дар натиҷаи гардшавӣ мубтало мешавад, аз ин чӣ хеле ки дар ҳамин пештара буд, ҳамин хел нормаи муайян мардум яъне ки сиҳатияшон давом карда истодааст. масъулин нақша доранд санҷишҳоро дар нуқтаҳои хӯроки умум, савдо, муассисаҳои таълимӣ, нуқтаҳои саноатӣ ва дар бозорҳои шаҳр бештар ба роҳ монда барои таъмини амнияти санитариву гигиении минтақа кӯшиш ба харҷ диҳанд.